салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои озодӣ. рӯзи ҷумъа барои шумо муборак бошад ва умедворам ки дар рӯзҳои охири ҳафтаи навбатӣ хубу хуш ҳастед ва ҳафтаи кориро ба хубӣ пушти сар мекунед ва чун дар пеш рӯзҳои истироҳат аст, якшанбе ва албатта шанбе. аммо қабл аз он ки шумо ба истироҳат биравед ва дар ин субҳи содиқ ки ҳоло ба вақти прага соат расо 7 аст, ман шуморо бо муҳимтарин хабарҳо аз тоҷикистон огоҳ мекунам. хуб, баъд аз чанд лаҳзаи дигар бояд дар шаҳри душанбе шӯрои раҳбарони ҳукуматҳои кишварҳои муштаракулманофеъ шурӯъ шавад. тавре ҳамкорони мо мегӯянд аллакай ҳайатҳо аз узбекистон ва арманистон ва албатта русия ба тоҷикистон омаданд ва интизор меравад ки дар ин нишаст аз рӯи 14 масъала ҷонибҳо маслиҳат бикунанд, баъзе аз қарордодҳоро ба имзо бирасонанд. ва қабл аз шурӯи ин шуро рӯзи гузашта Дмитрий Медведев, нахуст вазири Русия, бо Эмомалии Раҳмон ва мақомоти Тоҷикистон гуфтугӯ дошт ва чанд санаде ҳам дар робита ба ҳамкориҳои минбаъда ба имзо расид ки аксаран марбут ба таҳсилот аст, яъне марбут ба омӯзиш ва ҳамчунин дар робита ба мавзӯи муҳоҷирон низ дирӯз ҷонибҳо маслиҳат карданд ва ҷониби Тоҷикистон аз Русия хост ки дар мавриди буду боши муҳоҷирони тоҷик дар кишвари Русия баъзе сабукиҳо дода шавад. хуб, ҳоло тавре ҳам гуфтам ҳамкорони мо дар маҳалли баргузории шӯрои раҳбарони ҳукуматҳои кишварҳои муштаракулманофеъ ҳастанд ва фикр мекунам то оғози барномаи хабарӣ мо ҷузъиёти ин нишастро дар даст хоҳем дошт ва барои шумо ҳатман мегӯем ки кадом масъалаҳои муҳими марбут ба кишварҳои ҳамсуд дар ин ҷаласа матраҳ шудааст. мавзӯи дуюми ман низ барои мардуми Тоҷикистон муҳим аст. ин марбут ба хостаҳои Тоҷикистон дар бораи аз нав барқарор кардани ҳамкорӣ бо созмони байналмилалии пул аст. гуфта мешавад ки ин созмон баъд аз соли 2008 ҳамкориашро бо Тоҷикистон баъд аз он ки баъзе хилофкориҳо дар сарфи маблағҳои ин созмон ошкор шуд, комилан қатъ кард ва ҳоло ҳукумати Тоҷикистон дигарбора талош дорад ки эътимоди ин созмонро ба даст биёрад ва ҳамкорӣ бо ин созмонро дигар бора шурӯъ кунад. ҳамагӣ чанд рӯзи пеш раҳбари созмони байналмилалии пул дар Тоҷикистон буд ва гуфт ки шояд баъд аз чанд вақти дигар дар наздиктарин фурсат музокирот дар бораи аз нав гирифтани барномаҳои тоза бо ҳукумати Тоҷикистон шурӯъ шавад. ва раҳбари ин созмон гуфт ки ҳарчанд Тоҷикистон дар низоми бонкӣ баъзе аз пешравиҳоро аллакай ноил шудааст, вале ҳанӯзам дар ин бахш тавсияҳои созмон то ба ҳол иҷро нашудааст. аз ҷумла то кунун сокинони Тоҷикистон ба низоми бонкӣ ва ба бонкҳои кишвар эътимод надоранд. ин ҳам дар ҳолест ки тавре ҳам шумо медонед тӯли чанд вақти охир ду бонки бузургтарини кишвар, Тоҷик Содирот банк ва Агроинвестбанк, то кунун бо мизоҷон мушкил доранд ва наметавонанд амонатҳои онҳоро бозпас бигардонанд. хабари сеюми мо марбут ба вилояти Хатлон аст. дӯстони шаҳри Туз як парвандаи марбут ба як занеро баррасӣ дорад ки муфаттишон ӯро ба сироят кардани 10 нафар ба бемории ВИЧ-СПИД муттаҳам мекунанд. ба гуфтаи муфаттишон ин зан ки номаш ошкор намешавад 30 сол дорад ва аз соли 2014 дар қайди маркази мубориза бо СПИД будааст ва дидаву дониста 10 нафарро ба бемории ВИЧ-СПИД олуда кардааст. ва агар гуноҳи ин зан маълум шавад ё ин ки собит шавад, ӯро аз 2 то 5 соли зиндон интизор аст. ҳарчанд гуфта мешавад ки бо назардошти он ки шумораи ҷабрдидаҳо бештар аст, шояд ҳукми зиндони ӯ низ тӯлонитар шавад. тибқи омори расмӣ дар вилояти Хатлон наздики 3000 ба бемории ВИЧ-СПИД гирифторанд ки 900 нафари онҳоро занон ташкил медиҳанд ва бозам тибқи оморҳои расмӣ аксари онҳое ки ба ин беморӣ олуда шудаанд онҳо ба мӯътодони маводи мухаддир мебошанд, бо ин ки онҳое ҳастанд ки ба танфурӯшӣ машғуланд ва бархе ҳам аз зумраи заноне ҳастанд ки аз шавҳарони муҳоҷирашон ба ин беморӣ гирифтор шуданд. ва албатта имрӯз бинандаи азизи 1 июн аст, рӯзи байналмилалии кӯдакон ва
дар Тоҷикистон низ ба мисли кишварҳои дигар ин рӯзро таҷлил мекунанд. Албатта барои ҳар як падару модар ин як рӯзи вижеест ки бори дигар дар бораи сарнавишти фарзандони худ андеша кунанд, дар бораи таҳсилу зиндагии шоистаи онҳо андеша кунанд ва мо талош хоҳем кард ки дар барномаи хабарӣ шояд дар бораи ин мавзӯъ низ барои шумо гузориш пешниҳод кунем. Хулоса моро пайгирӣ кунед. Ман боз баъд аз 3 соат дигар бо шумо рӯбарӯ хоҳам омад барои муаррифии сархати мавзӯъҳои муҳимтарини имрӯз. Ташаккур ки